ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. ин барномаи дар мавзӯи рӯз аст ки манзури шумо мегардад. дар барномаи имрӯза иштирок доранд вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, аҳрорзода шӯҳрат аслон, узви кумитаи оид ба қонунгузорӣ ва ҳуқуқи инсони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва хайриддинзода азизбек, узви кумитаи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба тартиботи ҳуқуқӣ, мудофиа ва амният. мавзӯи барномаи имрӯза қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афв мебошад. ҷумҳурии тоҷикистон бо сарварии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои муаззами миллат ҷаноб Олӣ Эмомалӣ-Раҳмон, ҳамчун давлати демократӣ ва ҳуқуқбунёд бар пояи сулҳу субот, ваҳдати миллӣ ва ҳифзи ҳуқуқозодиҳои инсон ва шаҳрванд рушди бемайлон дорад. сиёсати башардӯстона аз ҷумла татбиқи афв яке аз ҷанбаҳои муҳими ин сиёсат ба ҳисоб меравад. афв яке аз санади башардӯстона буда дар байни ҷомеа ҳамчун нишони инсондӯстӣ арзёбӣ мегардад. бо қабули қонуни мазкур дар бораи афв зиёда аз 18 000 шахсоне ки ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуда бо ҳукмҳои суд маҳкум шуданд, аз ин бархурдор мешаванд ва аз ҷумла теъдоди 11 305 нафар аз ҷойҳои маҳрум сохтан аз озодӣ озод мешаванд ва аз муассисаҳои сукунат озод мешаванд. дар баробари ин шумора 6733 нафар маҳкумшудагон ки адои ҷазоро доранд, муҳлати адои ҷазои онҳо кам карда мешавад. тибқи талаботи моддаи 1 қонуни мазкур аз адои ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ва ҳамзамон аз дигар намуди ҷазоҳои ба маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд намуда, новобаста аз муҳлати таъини ҷазо шахсони зерин озод карда мешаванд. якум, занҳо новобаста аз синни сол. дуюм, ноболиғон. сеюм, нисбати мардони аз синни соли 55 сола боло. мехостам шумо дар атрофи кам кардани муҳлати адои ҷазо ки дар қонуни афв пешбинӣ шудааст шарҳ дода шавад. моддаи 4 ки тафсиршавандае ки дар қонуни мазкур омадааст бевосита ба маҳкумшавандаҳое ки ба ҷиноятҳои қасдона содир кардаанд, онҳо аз адои ҷазо озод карда мешаванд. яъне ҷиноятҳои қасдона содир шуда тибқи талаботи кодекси ҷиноии ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 18 нишон дода шудааст ки он кирдорҳои қасдона содир кардае ки ҳадди аксари ҷазо барои онҳо на зиёда аз 2 сол пешбинӣ карда шудааст, ҳамчун ҷиноятҳои дараҷаи начандон вазнин эътироф карда мешаванд ва ҳамчунин кирдорҳои қасдона содир шудае ки ҳадди аксар барои онҳо то 5 сол маҳрум сохтан аз озодӣ пешбинӣ карда шудаанд, ҳамчун ҷиноятҳои дараҷаи миёна эътироф карда мешаванд. кирдорҳои қасдона содир шудае ки ҳадди аксари ҷазо барои онҳо 12 сол зиёд намебошад, ҷиноятҳои вазнин эътироф карда мешаванд. кирдорҳои қасдона содир кардае ки ҳадди аксар барои он ҷазо онҳо 12 сол зиёд ё ҷазои қатл пешбинӣ карда шудааст, ба ҷиноятҳои махсусан вазнин шомил мебошанд. яъне дар моддаи 4 тафсиршаванда дар банди аввал бевосита ба маҳкумшудагоне дахл дорад ки барои содир намудани ҷиноятҳои начандон вазнин ва дараҷаи миёна ки ба ҷазои маҳрум сохтан озодӣ то ба муҳлати 5 сол маҳкум шуданд дахл дорад. банди 2 бошад бевосита ба маҳкумшудагоне дахл дорад ки дар содир намудани ҷиноятҳои вазнин маҳкум шуданд ки онҳо дар рӯзи қабули қонуни мазкур 3/1 ҳиссаи адои ҷазоро воқеан адо карда бошанд паҳн мегардад. дар банди 3 моддаи 4 бошад нисбати маҳкумшудаҳое паҳн мегардад ки ҷиноятҳои махсусан вазнин содир кардаанду дар рӯзи қабули қонуни мазкур 4/3 ҳиссаи адои ҷазоро адо намудаанд ва
хушбахтона нисбат ба дигар афҳое ки қабул шуданд банди 4 нисбат ба дигар қонунҳои аф ин нав мебошад, яъне ки барои содир кардани ҷиноятҳои дар қисми 3 моддаи 200 ва 201 қисми 3 кодекси ҷиноятисон аз тарафи маҳкумшудаҳое ки бевосита дар рӯзи қабули қонуни мазкур 3/2 муҳлати адои ҷазоро адо карданд, новобаста аз маҳдудиятҳои пешбининамудаи қонуни мазкур аз адои ҷазо озод карда мешаванд. маҳкумшудаҳое ки бо моддаи 200 қисми 3 ба муҳлати 9 сол бо ҳукми суд маҳкум шуданду дар рӯзи қабули қонуни мазкур яъне 3/2 он 6 соли маҳрум сохтан озодиро адо намуданд, метавонанд новобаста аз маҳдудиятҳое ки дар қонуни мазкур пешбинӣ гарда аз адои ҷазо озод карда шаванд. дар бораи занҳо ва ноболиғон чӣ гуна меъёрҳо дар қонуни мазкур ҳаст, шумо ахборот медодед? ташаккури зиёд. Бо қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ва имзо намудани он аз ҷониби президенти мамлакат ба ин қишри ҷомеа, яъне занону ноболиғон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шудааст. тибқи талаботи моддаи 1 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аф, занон ва ноболиғони маҳкумшуда аз адои ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ новобаста аз муҳлати ҷазои таъин шуда ва аз дигар ҷазоҳои бо маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд набуда озод карда мешаванд. ва бояд зикр намоям ки мувофиқи маълумотҳои пешакӣ дар муассисаҳои ислоҳии мамлакат қариб 507 нафар занон адои ҷазо доранд. бо татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аф нисбати 248 нафар занҳо аз адои ҷазои боқимонда озод карда шуда 259 нафар занҳо ҷазоҳои таъиншуда кам карда мешавад. ва нисбат ба ноболиғон бошад, воқеан ҳам президенти мамлакат бо пешниҳод ва имзои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аф бори дигар таваҷҷӯҳи махсус ба ноболиғон ки онҳо қишри бениҳоят осебпазири ҷомеа ба ҳисоб мераванд зоҳир намуданд ва ба хотири дар оянда дар роҳи дуруст тарбия ёфтани ноболиғоне ки ҷиноят содир намуданд таҳти амали ҳамин қонун қарор дода мешавад ва мувофиқи маълумотҳои пешакӣ дар муассисаҳои ислоҳии мамлакат 134 нафар ноболиғон адои ҷазо доранд ва бо татбиқи ҳамин қонун, яъне қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аф 99 нафар аз адои боқимондаи ҷазо озод карда шуда ва боқимонда ноболиғон ҷазо нисбати онҳо кам карда мешавад. нисбати ҳамаи занҳо ва нисбати ҳамаи ноболиғон меъёрҳои ин қонун татбиқ мешавад, ё дар қисмати пурра озод кардан аз ҷазо, ё дар қисмати кам кардани ҷазои боқимонда. ташаккури зиёд. дар баробари татбиқи қонун нисбати маҳкумшудаҳо дар истеҳсолоти мақомоти таҳқиқ ва тафтиш ва дар баррасии мақомоти судӣ 3273 парвандаи ҷиноятӣ мавҷуд аст ки бо онҳо ҳоло қарори ниҳоӣ қабул нашудааст. яъне аф на танҳо нисбат ба маҳкумшудагон, балки нисбат ба айбдоршавандагон, нисбат ба гумонбаршудаҳо, нисбат ба судшавандаҳо низ татбиқ мегардад. аз ин лиҳоз ман мехостам ки дар бораи меъёрҳое ки қатъ кардани парвандаи ҷиноятиро ки дар пешбурд ҳаст муайян кардааст ин қонун шарҳ дода шавад. пешбурди парвандаҳои ҷиноятие ки таҳти таҳқиқ, тафтишоти пешакӣ ва дар баррасии судӣ қарор доранд ва ҳамчунин аз тарафи судҳо то ба қабул гардидани қонун мавриди баррасӣ қарор нагирифтаанд, қатъ карда мешавад ки доираи шахсон аз чанд банд иборат мебошад ки бевосита дар банди якуми он нафарон маҳкумшудагоне ва шахсоне фаро мегиранд ки дар моддаи 1 қонуни мазкур нишон дода шудааст. нафаре ки парвандаи ҷиноятӣ ки нисбаташ тафтиш мешавад муҳлати максималии ҷазо 5 сол аст, ин ба гурӯҳи ҷиноятҳои дараҷаи миёна дохил мешавад, онҳо пурра аз аф бархурдор мешаванд. ташаккури зиёд.
бинандагони гиромӣ, албатта содир намудани ҷиноят оқибатҳои муайяни манфии ҳуқуқӣ дорад ва дар истилоҳи ҳуқуқ мо инро доғи судӣ меномем ва доғи судӣ албатта баъзе оқибатҳои ҳуқуқӣ дорад ва то бардошта шудани он амал мекунад. طبق طلبات ماده 82 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان عفو در اساس قانون جمهوری تاجیکستان نسبت دایره معین شخصان قبول کرده می شود و طبق طلبات همین کودکس شخصان جنایت صادر کرده می توانند که از جوابگری جنایتی آزاد کرده شود و محکوم شدگان هم از جزای اساسی و هم از جزای ایلوگی پورا یا قسمان آزاد کرده شود یا اینکه داغ سودی آنها برداشته شود. یکی از خصوصیت‌های فرق کننده قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو از قانون‌های قبلا قبول کرده شده در آن است که موافق همین قانون برای محکوم شدگان یعنی که برای صادر کردن جنایت‌های نه چندان وزین و درجه میانه داغ سودی را می‌بردارد و باید قید نمایم که برداشتن داغ سودی طبق طلبات قانون جنایتی جمهوری تاجیکستان عاقبت‌های حقوقی جوابگری جنایتی را به اعتبار می‌داند. طبق طلبات ماده 13 قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو پیش‌بینی می‌نماید که نسبت هر یک شخص قانون مذکور یعنی در علاهیدگی قبول کرده می شود، تطبیق کرده می شود و شخصانی که در جستجو قرار دارند نسبت این شخصان به دعوت آنها قانون ذکر گردیده تطبیق کرده می شود. این یکی از خصوصیت های فرق کننده اساسی همین قانون عمل کننده نسبت به قانون های عفوی که قبلا قبول کرده شد به حساب می رود. این اولین مراتب است که در قانون آمده است که نفرانی که در جستجوی قرار دارند و با سبب‌های گوناگون از تعقیب جنایتی پنهان شدند، بیرون از جمهوری هستند یا که در جمهوری هستند، من بعد پرونده‌های جستجویی نسبت آنها پس از وقوع قانونی در آمدن قانون مذکور به پرسش آنها، به گرفتن رازیگی آنها و به دعوت کردن آنها قطع کرده می شود. با تشبث پیشوای معظم ملت ما همین گونه معیارها را قبول نمودیم که قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو آن را پیش بینی نموده است و البته یکی از مقصد اساسی این معیار هم به وطن آوردن و سهم گذاشتن آنها در رشد اجتماعی اقتصادی کشور است. همین معیار یک معیار می شود که محک اساسی برای برگشته به وطن آمدن و مشغول شدن با فعالیت مفید مهنتی می شود. با تطبیق عملی و پوره قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو آن نفرانی که در جایهای محروم ساختن آزادی قرار داشتند آنها نیز چون دیگر شهروندان مملکت می توانند که جشن عمومی ملی 35مین سالگرد استقلال دولتی را در فضای صلح و ثبات جشن گیرند و سهم ارزنده خود را نیز در پیشرفت و آبادی کشور گذارند. به واسطه در بند 5 ماده 5 قانون عفو مذکور پیش بینی گردیده است که پیشبرد پرونده های جنایتی که تحت تحقیق تفتیش پیشگی یا در سودها موردی بررسی قرار دارند قطع کرده میشن که طبق بند 5 آن عاید به جنایت هایی که تا روز قبول قانون مذکور از طرف شخصان در بندهای 7, 8 و 9 ماده همین قانون صادر کرده شده پیش بینی گردند. یعنی که این بندهای 7, 8 کدام شخصان رو در نظر دارند؟ یعنی آن شخصانی که محکوم شدگانی که می باشند که با علامت های ماده 179 علاوه 2 کودکس جنایی جمهوری تاجیکستان که با مبلغ گذاری جنایت های خصوصی تروریستی داشته که آن مبلغ گذاری تا 1000 سامانه را تشکیل می دهد نوبسته از محدودیت های پیش بینی گردیده را در بر میگیرد و بند 8 آن باشد به واسطه با ماده های 200 قسم 3 بند و و 201 قسم 3 بند ب را در بر میگیرد که آن به واسطه با جنایت های های غیرقانونی مواد نشه‌دار وابسته بوده که آن مقداری کم را تشکیل میدهد و همچنین بند 9 ماده 3
нисбат ба шахсоне ки ба синни 70 расиданд пешбурди парвандаи ҷиноятӣ нисбати онҳо низ қатъ карда мешавад дар ҳолатҳои истисноие ки вобаста ба ҷиноятҳои махсусан вазнин содир кардаанд аз пешбурди парвандаи ҷиноятӣ аз тарафи тафтишоти пешакӣ мақомоти таҳқиқ ва судҳо қатъ карда мешавад. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афв аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба имзо расидааст ва аз рӯзи нашр кардан он ба қувваи қонунӣ медарояд ва мавриди амал қарор дода мешавад. боқӣ саломату сарбаланд бошед.